рушди соҳаи кишоварзӣ ва гирифтани ҳосили фаровон аз об вобастагӣ дорад. Аз ин рӯ авҷи кори саҳро бебаҳсу талош ва ҳатто ҷангу ҷанҷоли деҳқон сари тақсимоти об намегузарад. мушкилоти таъмини оби полезӣ ҳамасола дар саҳрову хоҷагиҳои деҳқонӣ ба чашм мерасад. тақсимоти дурусти об барои ҳар як хоҷагӣ вобаста ба заминаш буда, ин масъаларо шоиста Турсунмуродова ҳал намуд. 13 сол иси ҳамон кишоварзинда кор карда будам. 3 сол иси раиси ассоциация истифода барандагини оби Бегали Ахмадалиев раис шуда кор каросим. ҳаракат кардосим ки ҳамон кишоварзи ваш пеш равад. Кори мо нашавад, пеш ба ҳосилдорӣ баланд шавад. Як хел вақтҳо мана насосо куна вайрон мешавад, амонова ремонташ камтар вақт мегирад. об постоянно мудом шавад, агар ҳосилдорӣ нағз мешавад, вақти гарманда салманамин проблемаи азоб метиҳад. Оба як хел вақтонда камтар дер метиҳад. ҳаракат карда мушкилотҳоро бартараф кардосим. шоиста Турсунмуродова ягона зан роҳбар дар сатҳи ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад, ки сардори ассоатсиясияи истифодабарандагони оби Аҳмадалиевро дар ноҳияи Спитамин ба зимма дорад. яъне ӯ сардори миробон дар ин минтақа аст. обро барои хоҷагидорону деҳқонон аз рӯи реҷа тақсим мекунад. зиёда аз 60 нафар зердастонаш, ки ҳама мард мебошанд, аз рӯи нишондоди ин зан фаъолият мекунанд. шоиста Турсунмуродова корро аз ҷинс вобаста намедонад, зеро худ вазифаи мардонаро иҷро карда истодааст. ҳанӯз 3 сол муқаддам ин зан баҳсу талоши обро бартараф намуда буд. 927 гектар замин ба об метиҳем. 510 гектараш пахта, 200 гектараш шоли, 89 гектараш президентский замино. Мондагиш ҳар хил макадом, беда, гандум, ғаладонго киш мекунем. 93% заминамо машинный насосо об мехӯрад. 7% заминамо оқсу, оби оқсу об мехӯрад. ҳоло мавсими обтақсимкунӣ гузашт, вале шоиста Турсунмуродова ҳанӯз дар саҳро аст. барои беталаф хунучин намудани ҳосили пахта талош дорад. ӯ новобаста аз серкорӣ баробари чинакчиён дар хоҷагии деҳқонии Ботабой бобо ба пахтачинӣ мебарояд. ин хоҷагии деҳқонӣ дар ҷамоати деҳоти Сарбанд ҷой гирифтааст. рӯзи наворгирӣ то нисфи рӯзӣ наздик 1 тонна пахта чида шуд. саҳмдорони хоҷагии деҳқонии Ботабой бобо рӯзи сеюм аст, ки барои ғунучини пахта ба саҳро баромаданд. давоми ин 3 рӯз наздик 5 тонна пахтаи хушсифатро чида ба хирмани давлат супориданд. чинакчиёни асосии пахта ин саҳмдорони замин, занҳои хонанишини атрофи хоҷагии деҳқонӣ ва ҳамчунин хоҳишмандон мебошанд, ки ҳамарӯза ба саҳро мебароянд. ҳар рӯз 30 кас, 35 кас ҳамту ҳашарчиён бром достиям пахтачиниво. аъзоёни ҳамин хоҷагии деҳқонӣ бо наздик маҳаллаҳо занҳои хонишин ҳамашон бромда ёрдам додастия. имсол барои 1 килограмм пахтаи чида шуда ба чинакчӣ 50 дирам медиҳанд. яъне арзиши 1 килограмм пахта 50 дирам аст. бар замми ин масъулини хоҷагии деҳқонӣ хӯроки нисфирӯзиро аз ҳисоби хоҷагӣ ташкил менамоянд. агар як чинакчӣ то нисфирӯзӣ 20 килограмм пахта чинад, пас ӯ соҳиби 10 сомонӣ маблағ мешавад. қаҳрамони гузориши мо шоиста Турсунмуродова занҳои хонашинро ба саҳро даъват намуда мегӯяд, чидани пахта дар ҳавои мусоид ҳам барои саломатӣ ва ҳам барои буҷаи иқтисодии оила муфид аст. гузориши Мафнушкур ва Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотӣ хабар.